ассалому алайкум дӯстон, шумо дар шабакаи беҳтарин нокаутежӣ қарор доред ва мо имрӯз оиди натиҷаи муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волконовский гап мезанем. Аз ҳамин хотир дар ягон ҷо ба ҳузур шида лайка зеркен, мо боша видеоролика сар мекунем. чӣ хеле ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, чанд лаҳза пеш яке аз беҳтарин турнир дар шаҳри Перти, Австралия баргузор гардид ва дар карди асосӣ чемпиони вазни сабук Ислам Махачев бо чемпиони вазни нимсабук Александр Волконовский набард карданд. Гапро зиёд намекунем ва дарҳол аз натиҷаи раундҳо гап мезанем. раунди аввал Ислам зарбаҳои Волконовскийро ҳис накард, Волконовскийро ба замин ғалтонда натавонист. раунди дуюм зарбаҳои Ислам Волконовскийро меларзонд. дар ҳолати росто ҷанг кардани Ислам аз Ҳабиб фарқ мекард. Ислам пеш аз зарба задани Волконовский аллакай ҳис мекард, аммо Ҳабиб рақибро намегузошт ки аз ҳолати партер берун шавад. аммо дар ин муҳориба Волконовский ҷисман боқувват буд, дар ҳолати гӯштин ӯро кашола дода намешавад. раунди сеюм раунди хело вазнин. Волконовский кӯшиш кард ки Исламро ба замин афтонад, аммо аз рӯи зарбаҳо Ислам пешсаф буд. раунди чорум яке аз муҳорибаҳои вазнин дар корномаи Ислам, мушкилӣ дар гӯштин, хеле муҳорибаи шадид ва ногуфтанӣ. дар раунди панҷум мо шоҳиди хунравӣ аз чашми чапи Волконовский гаштем. ҳамчунин Волконовский бо як зарбаи олӣ Исламро аз по афтонд, аммо Ислам муҳорибаро бо доштани тахтапушти Волконовский ба анҷом расонид. Ислам Махачев бо қарори яковозаи доварон бар рақиби худ Алекс Волконовский ғолиб гашт ва камарбанди худро дар вазни сабук ҳифз кард ва беҳтарин муборизи панд фо панд боқӣ монд. мо аҳли корбарон Исламро бо ин ғалаба табрик мегӯем ва барои ин гуна муҳорибаи олӣ нишон додан ба ҳарду ҷанговар ташаккур мегӯем. акнун мегузарем ба суханони Ислам Махачев. ӯ хело майдаҳак аст, аммо рақиби сахт аст. раҳмат Алекс, хело муҳорибаи хуб. то муҳориба бисёри корҳо рух доданд, аммо ба ман муҳорибаи шадид лозим буд. маро чӣ дар ҳайрат гузошт? омода будани ӯ. ман фикр кардам ки ба ман дар замин мушкил намешавад, аммо ин ҷанговар дар ҳолати замин хело хуб буд. ба ман рақиби сахт, муҳорибаи шадид лозим буд. ман исбот кардам ки барои чӣ ман рақами 1 ҳастам. ба шумо писанд меояд ё не, аммо ман айни ҳол беҳтарин мубориз дар ҷаҳон мебошам. ба ман рақиби арзанда лозим аст ва хоҳиш мекунам оиди Туркия ва Сирия фаромӯш насозед, гуфт Ислам Махачев. ҳозир бошад, акнун набори гуфтугӯи Ислам ва Ҳабибро тамошо мекунем. Ну, если ты был бы, было бы легче, 100%. А что, Баганов тебе не говорил, как со спины нажжется? Одну вот сюда пропустил, тоже в 5-м раунде такой электрошок пошел. Нормально, да. Я же что, не с прохожим дрался, тоже лучший боец в мире. Самое главное, все позади. Все, покрылись, увидимся. Посидел, да? Конечно, посидел, да. Посидел или потолкнул еще покойник? Давай, Хайб, на связи, брат. Обнял. оиди муҳорибаи навбатии Ислам ман чӣ гуфтаниям? Ислам Махачев бо эҳтимоли зиёд дар Абудаби муҳорибаи навбатиашро мегузаронад. ҳозир истироҳат мекунад баъд аз он моҳи Рамазон. рӯзи 6 май Бенел Дориуш ва Чарлз Оливейра ҷанг мекунанд ва рақиби навбатии Ислам дар он ҷо муайян хоҳад шуд. ин фикри шахсии ман аст дӯстон. шумо низ метавонед дар зери видео фикри худатонро нависед. шахсан ман худам мехонам ва лайк мегузорам. ташаккур ки видеороликро то охир тамошо кардед. ба шабакаи мо обуна шуданро фаромӯш насозед ва зангулачаро бошад барои баромади видеоҳои нав гирён кунед. пайгири шабакаи Knockout TV бошед. то видеоролики навбатӣ, хайр.